Салом дӯстони азиз, бародаро чӣ гуфтаниам ки ман дар сайти ютуб мисол тиктокам ягон сирри чира нафаҳмудам. Сирри ки мисол ай ҳами битаваи техника ҳар якта ҳами нозикӣ дора, сир дора. Ана ман нахостам фаҳмондан чӣ хеле ки заводское ки мебиёя. Ман ранги ҳавоё нишон додам, но бисёри хай нозикиёшам нишон додам. Масалан ай масляный обогреватель, ай радиатора. Ана бародаро агар хоҳен ба нархи 5 сомонӣ ана метонем мисол ай мо ёд гирем. Мақсад инами офтобакое ки ҳозир ҳастай ранги вентиляторае ку автобак бисёр хай шиносен. Ана ҳамиё теношон тез месӯза, теношон 50 сом 70 сомон, мисол ай 40 сомон боло ҳайда. Хай каму как ҳар хел кадоми мисол чанде арзон гел хубтарай. Ана мақсад ҳамиё спирало месӯзан одноразовия. Не ки як нои дига дора ки ҳами мақсад ремонт мешавад. Дӯстони азиз, ана ремонт мешава. мо ҳами тагутора кофтем, ҳами ремонти ҳамия ана ай хит кадем. Исоусо тарзе ки мисол як чи бо чени нав хизмат мекунад. Мумкин зиёдтаракам бара. Ана бардора ҳамия нозикиёша уже тонистем. Касе хоҳа сос кадан, видеора бо диққат тамошо кунед. Ана касе хоҳа сос кадан чӣ мекунен? Мақсад дар WhatsApp ма ки датори экран менависимаш, ана ҳам номрои Душанбе Сити ай метона дар Душанбе Сити ма партоя чекша. Мақсад ана дар WhatsApp партоя ма баъдам мақсад ша бига ки ҳаму чиза ма мехоҳам фаҳмидан. Ана мисол ба шумо ма бифаҳмонам камтар остатараума. Ана ҳавай чиза ма мисол мефаҳмонам личка дар ҳаму WhatsApp. Имина мисол ака хеле рӯи рӯшод ҳамадан неу ҳаму чиста WhatsApp да. Барои одамое ҳастае ки мехоҳа бекоран устохона бикушоян. Ана як ҷода мисол бекоран устохона як рӯзашда 300 сом кор кунан. Шояд зиёд, шояд камтар. Хай ай завистай клиентай уста хай клиент ки ҷоша ёфт ҳалол ки кор кард, иншолло баракат меёва. Баравай мисол метона ки ана модам тамос бира қатӣ мо намхе ҳамкорӣ кунам. Ман ба нозикиёш нишон чимгӯ ҳаму чиста реальни усто шава. Барои бародаро ҳар як чиз сир дора, сир асрор дора. Ана ягон одам охирон приёмша нишон наметия ки ҳами устоди хича мисол бизана. Барои ҳавай ана хостум ҳаме чиша бифаҳмонам. бо мо отдельно устохона кушодагием дар хона. Мақсад устои корое ки ҳами нозикие ки шумода мегум ана ҳами хонада ҳами чиза кушодагием. Мақсад оз ина видеошат мо мемонам охирда тамошо кунен. Мо ҳами хонада бо кам-кам нозикиёра ана палисос малисос чизае ки ма дар ин сайт парафтагӣ нестам ҳаму чизоро мехоҳам барои шумо бо хушрӯтар нишон диҳам ки рафта мисол расходтон калон нашава. хоб видеоро тамошо кунем, моро дастгирӣ кунен, бо мо бошен. бардора ҳамхели вазъиятҳо ҳамхели коруборо иншоалло баракат меёбе. хоб зиндаву сарбаланд бошум. раҳмати худо. ина дар хона чизои нозикие ки мисол ина инструментҳои мо ина мекушоем шкафча махсус тагон тамоми чизо ҳастай ҳамиҷадам ба санъаташ. мақсад мо ҳам хеле бо чизои одаморо баҳри шумо пешкаш мекунем, соз мекунем, нозикиёшо нишон медиҳем. хоб морам пайгирӣ кунен, WhatsApp да ҳатман нависен, шотора партоен ки мо нозикиёшо нишон медиҳем. шумо устогӣ кунен, мо зиёдтар аймода кор кунем.